Ассалому алейкум, тамошабинони азиз. Ҳама каса созен хубен, тамошабино, подписчико, апау харои азизу меҳрубони ман. ҳазор раҳмат барои переживат кардантон. Шуморам ғам додум вақти шуморам гирифтам. Алҳамдулиллоҳ, мегем 21 ма да больница хорафтам 21 сентябр. И 22 уже саҳри соати 10 кам 9 операция кардан ма. Соати 11 чашмо маҳуй кардем ки реаниматсиони даём. Хами бедор кадестиан дам як палата 4 духтар хоб будем. Ҳар 4 монам я дард. Рӯзи ҷумъа операция кардан. Шанбе якшанбе хорафтем. Рӯзи душанбе аллакай мара ҷавоб додан. омадем ки дар хона мара инамахе дастагулҳои зебо интизорай. Иш ай наставники азизи меҳрубону манҷаҷон. Иш аз як тасташи директори компаниям бузург манҷаҷон. Ҳаршона манҷаҷоно. ҳазор раҳмат духтаро барои дастаҳои гултон. Беҳад миннатдорам, беҳад приятна. Кӯдакора апам нигоҳ кард, апам омадагӣ буд. Рости гап, як рӯз пеши операциям апам омадагӣ буд, кӯдакора нигоҳ кард. Имрӯз саҳар кати апамам гисел кардам, уже ина имрӯз чандам числа, ҳай уже хела беҳтарам. Бисёр раҳна мегардам, лекин кам корома хадам кадестам. Хай бачаҳо ёрдам кадестиян. Шукронаи фарзандо калон шудагиян, ёрдам кадестиян. Акай Фотимаи Садиқ мебарам, мебиёрам, тамом намебардорам. Базбинӣ вапше мумкин нест бардоштан. Фақат хама эҳтиёт кадестам. Шуморам хутона эҳтиёт кунен. Сами главни хо ҳами занак соз боши, касал боши, чӣ хеле боши, набоши, сиҳату саломатам боши. Занак маънода вазбинӣ бардоштан мумкин нест, аммо саломатимона нигоҳ накардем. Ӯ қадар картошкоҳое ки ман чиндам, аз соати 4 то соатои 10 шава дар агарото будам, лимчаҳорам бардоштам, лимчаи пиёза сари киф мекардам, мебардоштам. Анде мара шум таъриф куна, анде мара бигем занаки маладес, сай корора кадестай гуфта ҳама кори вазбина кардем, ина оқибаташ худмона касалӣ кардему. Соқу солими да бигем ки ягон кас ҳатто да фарзанд дар кор нест. Касал шави да ягон кас дар кор нест. Бигем соқу солимем. Соз ҳурмат мо намекунанд. Барои ҳамиқа сами главни хутона дӯст дорем дар зиндагӣ. Ҳамиқаша фаҳмидам да ҳами касалем. Сами главни хутона дӯст дорем. Ана баъд фарзанду шавҳару падару модару хешу табову ақрабо иноша баъд дар дуюм дараҷаи ҳаётон бимонем одамора. Сами главни хутона эҳтиёт куне. Апаухаро ҳар куҷое ки ҳасте барои пулшида кориҳои вазбина накунен. Ранги мабарин. Стройка да кор накунен занако. Имрӯзо ман бисёр мефаҳмам занҳои тоҷи ки мо да стройка кор мекунанд. Дар кор нестай, чани қувваттон кор куне. мо ай қувватмон зиёд кор мекунем, занҳо барои худмон зулм мекунем, ҷавр мекунем. Рӯзи охират ана ҳамин узви бадани мо, ай мо талабгорай, ҷавобгарай, ки мо ҷавобгарем ки ай мо мепурса ки чӣ ба ай қувватат зиёд кор кардӣ, барои ҳамиқа чани қувватто зиёд кунем. Шумо ҳолӣ бигем ки даи фарзандакои майдаакмон дар корем. Ҳеҷ маҳал ҷои модара ҳеҷ ка намегирад. бовар кунем тамошабино. барои ҳамиқа хай ҳазорон бор шукр. ҳамаш соқу саломат гузашт, нағз гузашт. хела сабук шудам. хона уже бигем ки намир бояд 25 да бояд договормо намекардем. хонара да соҳибои хонае ки уже хайдорӣ кадестиян месупоридем. ман ки ба больница да ғалтидам, камтар атлажичид бигем, камтар ақиб зад, ҳеҷ гап не. ҳоли касали ман давом дора. хулоса муҳлати 1 сол ба фикрам ё ки 2 сол ман ҳар як 3 моҳ пас ба як духтар мебарам, ҳар як 3 моҳ пас полностью обследовать кунам. занҳое ки тамоман то имрӯз духтур рафтагӣ нестен, як бор равен, саломатиётона бинен. ҳар як касал сари вақт дора. касалотона кӯҳна накунен. ҳамин рӯзам қамада бисёр менависанд. ирӯз на як чанд бародар навистай мара да ватсапам ҳамихе кӯдакошон касал, худошон касал. бовар кунед ҷигарои одам решеш мешане ки моҳи ман бигем ки ӯ қадар миллионери нестим ки ҳамаи шумода ёрдам кунам. дили ман месӯзад, ҷигаром мерезад, дар намозам дуо мекунам. хай чени зуру меразидагӣ хайр мекунам, лекин маям ай
фарзандом ки зиёдикат ба як каси дигада хайр мекунам. Маям 3 та фарзанд дорум. мақсад маям бизнеси хидмат дорум, кору бори хидмат дорум. ҳамаи пул ма тақсим карда наметонам. Мекунам о чени қувватам, чени айзуру мерасидагӣ мекунам хайр. лекин пака ёш ҳастен, соқу саломат ҳастен, худтон кор кунен. ҳеҷ маҳал муҳтоҷи ҳеҷ ка ягон каса худованд накунад. то он рӯзе ки ай ҳама одами бойтарин дар рӯи ҷаҳон ҳамун шахсе аст ки саломатиш барқарор аст, ду пои солим дорад, ду дасти солим дорад, ду чашми бино дорад, чеҳраи бигем нуронӣ хушрӯ дорад, ягон инвалид нест. ана ҳамин бойгарӣ ҳар яки мову шумояд. барои ҳамин қа ин кор ҳичяй. вақте ки одам мақсадша гузошт кор мекунад. беҳисоб шукронаи Аллоҳи меҳрубон ки ҳами аввалш худованди меҳрубон, баъд ки ҳами компанияи Фаберлик будай ки ман кор кардам. на хела корум сабук шид. дар даруни хона нишаста, дар хонаи гармак ягон ҷо намерам. директори худам хидмам. як командаи калон дорум. апа хӯҳарое дорум ки барои ман гирья карданд, барои ман видеоролик карданд. ҳар як директором гал заданд. беҳад бовар кунед приятно. беҳад приятно. вақтам хуш шид. дар больница вообще чувствовать накардам ки ман дар больницаем. чанд рӯзе ки хор рафтам, фақат қатъи командам кор кардам, қатъи духтараком кор кардам. ҳар рӯз қачон дар связ будам. намедонистам ки дар больница чӣ хел рӯзи ман бегаҳ мешавад. раҳмат барои ҳамаи шумо подписчикои азиз ки то имрӯз маро дастгирӣ мекунед, дастгирӣ кардестен. ҳар куҷое ки ҳастен, худованд шуморо нигаҳбон бошад, соқу саломат бошед. дигар чӣ бугум? иншоалло кӯшиш мекунам то на оҳиста оҳиста видеороликчаҳои мотиватсионӣ барои шумо кунам. касоне ки дар компанияи Фаберлик кор кардан мехоҳед, ҳамроҳи ман дар командаи ман, қариб ки дар ҳамаи видеоҳом номерои телефони ман ҳастад. занг назанед, дар ватсапам бинависен, кора мефаҳмонам то на якҷоя кор мекунем. шумо дам роҳи пулкоркуниро нишон медиҳам. беҳад занҳои бисёр миннатдорӣ мекунанд дар ватсапи ман ки ман сабаб шудам ва ё кор омад яна ина соҳиби пулои калон калон шуд, яна ойликои нағз мегиранд. ман беҳад хурсанд мешавам ки ман сабабгори пешравии зиндагии як кас шудагиам. бениҳоят смс бисёрай дар ҳамин бора дар ватсапи ман ва командаи азизи меҳрубон ман бениҳоят миннатдорӣ мекунанд. духтаромо бешумо ҳеҷем, ҳаматона дӯст медорам. раҳмат ба соҳаи интернетӣ ютуб ки барои ман ин қадар апа ва хӯҳарои меҳрубон, ин қадар апа ва хӯҳарои ғамхор шинос шудаме имрӯз дар алоқа ҳастам. якташ бигем ки дар як лави дунё, якташ дар як лави дунё, лекин ҳам хел меҳру муҳаббате дорем ки ҳатто ба забон ура гуфта намешавад. намин компанияи Фаберлик сабаб шуд соҳаи интернетӣ каси мо анами қадар апа ва хӯҳарои наздик барои худмона пайдо кардем. иншоалло имсол дар Тоҷикистон конференсияи дуюмин ман тобистони меомад. дуюмин конференсия ман мекунам барои командаи худам. бо шахсоне ки ин сол рафтагӣ набуданд, ана ин солш мераванд. ҳамашона бо мебинем, бо бисёр падаркаву туҳфаҳо мешавад. барои ҳамин қа занҳое ки то имрӯз регистратсия шудагӣ нестен, марҳамат муроҷиат кунед. то тобистона мумкин шумоям директор шавед. ҳамин одами коргар, одаме ки дар ҳақиқат кор карда бутона муҳлати 3 каталогда директор мешавад. бовар кунед, ми одами чақонак 3 каталогда директор мешавад. бинависен дар ватсап. то тобистонаш моям старший директор мешен, золотой директор мешен. ва традитсие ки дар командаи на танҳо ма дар ҳамаи командаҳо ба фикри ми ҳаста, кадоме ки звания директориша маҳкам мекуна, аз тарафи наставникаш якта чалати ло дода мешавад. ҳамаи наставникҳо, ҳамаи директорҳо бовар кунед, апа ва хӯҳарои азиз, барои пешравии командашон ҳамаи кора мекунанд. он шахсоне мегӯянд ки мада уҷа кора ёд надоданд, мада кора ёд бите, и бӯҳнай. Фаберлик да ҳама ҷо якта, ихене ки да як структура дига хе боша, қатисайда дига хе мешавад. не, и фикраи сартон бурорен. Фаберлик ҳама ҷода як хелай правилаи компанияи Фаберлик барои ҳама якта.
марҳамат, скидкаву бигем падаркаҳои зиёд аз тарафи компания, аз тарафи наставнико барои ҳамаи шумо мешавад, шахсони коргар. ба фикри ма ки ман худам бароям як духи дромадагим компания Фаберлик, як духи сабаб шуд ки ман зиёда 30 миллион кор кардам. ба фикри ма ки ҳамин кора шумо саҳ биқапен, шумо ниёз ба падаркаи компания ва ба падаркаи наставниктон намешен. пулҳое ки шумо ай компания кор мекунен, действительно бовар кунен, компания ҳақиқие. шумо ай ин компания соҳиби хонаву дари худтон мешен, соҳиби орзуҳое ки дар кӯдакитон ҷомаи амал напӯшид, соҳиби орзуҳотон мешен. ҳамаи ира ма ба дили пур ба забони бурош мода бигем ки гуфта метонам, дар ҳар як гапам ҷавобгарам. компания 26 сол мешавад ки дар рӯи ҷаҳон кору фаъолият дорад. мо тоҷикон 92 сол шуд компанияро мешиносем. мумкин тоҷикои будан бисёр мешинохтанд, мумкин ки роҳи корша намедонистанд. аку мо омӯхтем кора, барои шумо низ меомӯзонем. апафаре ки ҳоли регистратсия шудагӣ нестен ва кадомит ки кор дромадаген, кора сахт биқапен. ҳар чӣ қадаре ки дар группаотон активниен, ҳар чӣ қадаре ки дар группаотон тести саволу ҷавоб мекунен, ҳамон қадар пешравии худтона япафаре азиз, бовар кунен, ҳар як сухани ма ҳақиқат дорад. сами главни компанияе ҳаст ки мо забонша медонем. забони русӣ ин дуюмин забони модари мо тоҷикояй. дар тоҷикистон ҳам мактабҳои русӣ бисёрай, уже ҳама пешрафтагиан, медонанд забони русиро. и бо чӣ гуфтанӣ будам дар бораи маҳсулотҳош, чизе ки навистагиа мо мехонем, фаҳмида метонем. мумкин редка одаме ки тамоман русиро надонад, лекин русия донистанам шарт нест. командаи мода ҳама апаохарои тоҷик бо забони тоҷикӣ мо гап мезанем. ана маҳсулотҳош дастрасанд. ман барои чӣ ҳамин компания Фаберлика беҳад дӯст медорам, барое ки ҳар як каталог новинкаҳои бигем ки навбанав мебурояда. президенти компанияи Фаберлик ҳар як каталог заводҳои нав мекушояд. ин маҳсулотҳое ки дар компанияи Фаберлик ҳаст, маҳсулотҳои даркории рӯзгору зиндагии моай. компания Фаберлик сертификати ҳалол дорад. бениҳоят фоидаҳои компания бисёрай. агар ира ман соатош кати гап занам тамом намешавад. бароям марҳамат, бинависен дар ватсапи ман. як командаи калон шуда кор мекунем, апа хоҳар мешем. ягон саволи шуморо беҷавоб намемонем. группаҳои ман 24 соат кор мекунанд. не обязательно шумо регистратсия шуде сразу бор заказ кунем. не, ман ягон каса сразу бор заказ кардан намемонам. то кора наомӯзонам, то маънои кора да у одам наомӯзонам, сразу намемонам ягон навичо ки ман бор заказ кунам. ихтиёрия. то як ҷо ки кор дромаде, то маънои кора нафаҳме, пул расход накунед. ҷо бо пул коркунӣ мебием, пул расходкунӣ намебием. компания Фаберлик ягон каса қарз намедиҳад ки шумо қарздор шавед. и ҳамаш бигем ки ба иҷозати худтон мешавад. ана бо чӣ бугум, и мо сами главни медонем ки офисҳои компания дар куҷоя. компания Фаберлик бо ҷумҳурии Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, бо Турсия, ҳамаи ҳамин давлатҳо ҳамкорӣ доранд. кадоме тоҷикое ки дар ҳамин давлатҳо ҳастен, шумо спокойно метонед бинависед, мо шуморо ба кор қабул мекунем. так, бо чӣ гуфтанем? заводи асосии, анами бигем точкаи асосии компанияи Фаберлик дар шаҳри Москва қарор дорад, дар улица Никополская 4. иншоаллоҳ ба наздики уже я моҳ камонд, уже 21 октябр 26-солагии компанияи Фаберлик қайд гирифта мешавад дар шаҳри Москва. мо даъватӣ шудагием аз тарафи компания, баромад дорем. иншоаллоҳ бо мерем аюҷа барои шуморо навор мекунем. президенти компанияро мешиносем, руководствои компанияро мешиносем. ҳамчу бовар кунед, руководствоҳои компания ҳам ай Тоҷикистон, ҳам ай Россия ҳамчун як шахси наздики ма шудагианд. хали одамои катагӣ мекардагӣ нестанд, простоян. кадом вақте ки саволота ҷавоб медиҳанд. обратная связи компания. кадом вақте саволота бинависи чизеро намефаҳмӣ, сразу ҷавоб медиҳанд. группаҳои мо 24 соат гуфтум ҳуянд дар вақтҳои бекоритон.
вақтҳое ки кор бортон мекунен, дар вақтҳои бекоритон шумо метавонед ки аймо саволу ҷавоб кунед. мо шумода кора хубтару нақстар дар группаҳомон омӯзонем. ана михае бо чизера намефаҳмен, намедонен, дар ватсап ма бинависен. ман шуморо аввал кора меомӯзонам. ба розигии худтон шуморо қабул мекунам, ба маҷбурӣ не, ба розигии худтон. маъқул нашид кор накунед. лекин ба фикри ақидаи ма барои шахсе ки пул дар кора, барои шахсе ки мехоҳад зиндагиша дигаргун кардан, вай кора интихоб намекунад. вай чӣ коре бошад ки одам мекунад. сами главни бо мегум, бо такрор мекунам, дар зиндагии ма мотиватсияи калони ма фарзандони май. ва ма умедворам ки ҳар як модар фарзандоша бениҳоят дӯст медорад, барои фарзанд ҷонша метия, ҳама кора мекуна. ва ман мехоҳам ки он яке аз орзуҳое ки дар кӯдаким шояд ма надида бошам, шояд мо тамоман дигар хел калон шудем, ҳамаи орзуҳое ки худам дар кӯдаким доштам барои фарзандам муҳайё кунам. албатта дар компанияи Faberlic шумо сразу пул кор намекунед, сразу шумо директор намешед. куҷое ки рафтен одам стажировка меравад. хотя би шумо як ҳафта шинен кора омӯзонед, як ҳафта дастатишна ки шумо полни кора омӯзена аз баси кор шавед. барои ҳамин қад саросима шудан дар кор нест, ҷои саросимагишам нест. раз кор барои занҳои хонашин шид, ин маъное надорад ки мо дар диваноҳо рафта пул кор мекунем. албатта морам меҳнат мекунем, морам заҳмат мекашем, морам мигем ки ҳамчу талабаи синфи яга чихе дарс метиҳем, ана михе одаморо дарс метиҳем, меомӯзонем. ана аз рӯи ҳамин кормон аз тарафи компания мукофот пулӣ мегирем. хайр аз оне ки мо бигем ҳар як 21 рӯз пас пул мегирем аз компания, барои активни будан, барои одами чаққон будан. чӣ хеле ки талабаи чаққон ҳама вақт 5 мегирад, ҳама вақт сардори синфай. компанияи Faberlic дам ҳамина талабаи директори чаққона бо бонусҳои калон дар пеш интизорай. ма аз 55,000 бонуси директорӣ сар карда то 5,5 миллиони партнёрия гирифтагиам апаухаро. ҳамаш 13 та чек дорам, 13 намуд рақамҳо дора. ай 55 миллион сар шудаги, 55 миллион 55,000 рубл сар шудаги 110,000, 160,000, 220,000, 1,700,000, 1,250,000, охириш 5,5 миллион. ма ҳамаша ай компанияи Faberlic гирифтагиам. барои шумо низ анамин гуна пешравиҳоро хоҳонам. ҳама он шахсоне ки дар компанияи Faberlic кор мекунанд, барои ҳамаи шумо муваффақият, пешравӣ хоҳонам. ҳар куҷое ки ҳастен, сарбаланду хонаобод бошед. ба ҳама он шахсоне ки бар як нияту орзуи калон ба компанияи Faberlic дар омадагиянд, ба ҳама орзу дили ниятотон бирасен. барои ҳаматон пешравӣ хоҳонам. ва шахсоне ки ин лаҳзаҳо суханҳои мара гӯш карден, то охири навор бо мо будед, раҳмат барои ки моро тамошо карден, барои ки моро гӯш карден. обязательно дар канали мо кадоме ки подписаться кардаги нест, подписаться кунен, лайк монен, кор кардан хоҳен дар ватсапи ма бинависен. обязательно барои шумо низ корро меомӯзонам. хайр, то наворҳои оянда худованд нигаҳбонатон.